як подавон духтар ба як мини миллионери компания чӣ гуна ман ба ҳамин рӯзо расидам. дар ҳаёту зиндагӣ се чизи асосӣ ҳаст. мақсади асосӣ гузоштан, орзу кардан ва амал. Амал роли асосия бозӣ мекунад. Саросима шудан дар кор нест. ҳар рӯз ба ҳар фикру хаёл андохтанам дар кор нест. мақсадҳои асосӣ наистан дар кор ва бизнеси худро оғоз кардан дар кор. ҳангоме ки ман ба компания омадам, ҳеҷ кай хеле директори пешрафта набуд. дар компания набуд директори пешрафта. ман надидам ягон тоҷика ки дар сомонаҳои интернетӣ ҳама ҷо паҳн шудагӣ бошад ё ин ки ба кор даъват карда бошад. ман шахсе ҳастам ки айзанҳои тоҷик якумин шахсе ки дар сомонаҳои интернетӣ роҳи бизнеси фабрика паҳн кардам. ва ман намедонам шумо чӣ хаёл қабул мекунед. аз ҳама кори осон именно барои шахсоне ки дар дарони хона мешинанд, дар пешаки фарзандошон, пеши оилашон, шавҳаршон тариқи телефон бизнеси худшонро пеш мебаранд. барои ин танҳо ман барои шумо кӯмак карда мерасонам. агар шумо ранги ман зани бо мақсад бошед, ягон баҳона наҷӯед, баҳона проблемаҳои моро ҳал намекунад. марҳамат, ба рақамҳои ман муроҷиат кунед ва ҳамроҳи ман кор кунед.